салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Шумо қарор доред дар канали Барса тиҷи ва чизе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд мо дар ин ҷо гап мезанем. Агар мухлиси дастаи каталонӣ бошед то ҳатман дар канал обуна шуда зангулачаро зер кун то ин ки аз хабарҳои нави Барселона қафлон намонӣ. Лайк мун агар хоҳӣ ки видеои нав тез барояд. Ҳамада тамошои хуб рафтем. Агар ба воситаҳои ахбори оммавӣ бовар кунем, то Барселона мехоҳад ҷиддиёна маоши футболбозонашро паст кунад. Соли гузашта буҷети даста 1 миллиарду 47 миллион евро буд. Илова бар ин 680 миллион евро ба маоши бозингарон ва коргарон рафт. Соли оянда ин рақамҳо камтар паст мешаванд 750 миллион евро. Чихеле ки АС менависад, дастаи каталонӣ нақша дорад ки ҷиддиёна маоши бозингаронашро бурад бо ҳаҷми 250 миллион евро. Дар ҳақиқат ин корро кардан осон нахоҳад буд, барои он ки бояд ба ин чиз аввалан истороҳои клуб розӣ шаванд ки онҳо аз ҳама зиёд маош мегиранд. Воам боварӣ надорам ки онҳо розӣ мешаванд, барои ин ки дар созишномаи онҳо рақамҳои музди меҳнат пурра дуруст навишта шудааст. Хай кӣ медонад, клуб ба онҳо ин хел имконият ва маошро додааст. Мумкин онҳо вазъияти дастаро фаҳманд ва аз ними маоши худ даст кашанд. Чихеле ки мегӯянд зинда бошем, ҳамаашро мебинем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1xBet мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Барои дастгирии канал ва тез-тез баромадани видео ба ссилка комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди Барса TG соҳиби 6500 рубл шавед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Чихеле ки боз ҳамон сомонаи АС менависад, Барса бо Ювентус наздик аст бозингарони худро Иваз намоянд. Ба Италия Артуро меравад ва ба дастаи каталонӣ миралим Пянич. Ба ғайр аз ин, агар ба воситаҳои ахбори оммавӣ бовар кунем, Пянич аллакай розигии худро барои рафтан ба Испания додааст, лекин дар бораи пули зиёдатӣ аз тарафи ин ё он даста хабар дода намешавад. Аммо Артуро аз сабаби ҷавон буданаш қимматтар аст. Хай инро дастаҳо байни худ ҳал мекунанд. Дар ҳақиқат ман намефаҳмам барои чӣ ин ивазшавӣ барои Барселона лозим аст. Бале, Пянич бозингари хуб аст, лекин 30 сола мебошад. Ба фикри ман чӣ Ракитичро дар даста нигоҳ бидорӣ, чӣ Пяничро бихарӣ. Стили бозии ҳардуяшон як хел аст. Ва боз гап дар он аст ки Ракитич аллакай дар даста мебошад. Ба наздикӣ хондам ки тренери даста Кике Сетьен номзади асосиро дар хати ниҳоят дар сезони нав Ракитич, Де Йонг ва Бускетсро мебинад. Ва ман тамоман намефаҳмам ки Артуро аз Ракитич чӣ камӣ дорад. ҷамъи он позишини ки бразилӣ аз Иван чанд сол хурд мебошад ва ояндаи хуб дорад. бовар кунед, ин роҳбарият ягон рӯз маро сактаи дил мекунад. шумо бошед бародарон фикри худро дар ин бора ҳатман дар комментария нависед. ба ман шавқовар аст хондан ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. ба ягон ҷо наравед, хабарҳои шавқовар дар пеш аст. ҳимоятгари Барселона Самуэл Умтити боз травма гирифт ва маълум нест ки кай бармегардад. Футболбози 26 сола травмаи мушакҳои соле дар пои рост гирифтааст ва бовар кунед бародарон, ин хел травмаро ман якум маротиба мефаҳмам. Чихеле ки медонед, бозингар ин травмаро дар тамринҳои инфиродӣ гирифт ва ба наздикӣ бояд муайян шавад ки кай ӯ пурра тавбат мегирад. дар ин зон Умтити аллакай травма дошт, барои ҳамин ҳамагӣ дар 11 бозии Ла Лига иштирок намудааст. ман фикр мекунам ки Умтити бо Дембеле маслиҳат ё ин ки шарт намудаанд. барои он ки як таш ба тамринҳо бармегардад, дигараш бошад травма гирифта ба тавбат меравад. хай чо кунем, зиндагӣ ҳамин будааст. номи Дембелеро гирифтем ва биёед дар бораи он ҳам гап мезанем. чихеле ки маълум шуд, бозингари фаронсавӣ тез шифо ёфт. тибқи иттилои РАК-1 машқи навбатии даста рӯзи душанбе 11 май мегузарад ва эҳтимоли зиёд аст ки Усман низ ба тамринҳои барқарорсозии худ шурӯъ менамояд. ӯ то ҳол бо дастаи каталонӣ машқ накардааст. бозингари фаронсавӣ чоршанбеи гузашта дар тести коронавирус иштирок накарда буд ва мумкин ӯ рӯзи душанбе спорад. хотиррасон мекунем ки Дембеле моҳи феврал травмаи зону гирифта буд ва бояд 6 моҳ ба майдон намебаромад. Албаски Вингер дигар дар сезони 2019-20 бозӣ кардан наметавонист, ба Барселона имкон доданд ки як трансфер аз дохили Испания кунанд ва онҳо Мартин Брейтфелдро хариданд. ин трансфер маънои онро дорад ки бозингари фаронсавӣ агар созам шавад, дигар ин сезон дар Ла Лига ҳуқуқи бозӣ карданро надорад. хушбахтона барои Барса, Дембеле то ҳол ҳақ дорад ки ин сезон дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. ҳимоятгари Барселона Эмерсон Апаресидо метавонад карьераи худро дар Байер давом диҳад. тибқи маълумоти соҳуна, дастаи олмонӣ тайёр аст барои бозингари 21-солаи бразилӣ аз 20 то 30 миллион евро пардохт намояд. ба ғайр аз ин, Барса метавонад опсияи бозгашти ӯро нигоҳ дорад. чихеле ки Спорт ес менависад, ба Барселона дар сезони оянда ҳимоятгар лозим нест. хотиррасон мекунем ки дастаи каталонӣ бо бозингари бразилӣ моҳи январи соли 2019 шаҳрнома баст ва ҳамон замон ӯро зуд ба Бетис ҳамчун иҷора равона
равона кард. Нигоҳ накарда воне ки бозингари 21-солаи бразилӣ бозии хуб нишон дод, роҳбарият умед дорад ки тобистон ӯро бо ҳаҷми 20 миллион евро ҳатто зиёд фурӯшад. Ба Эмерсон ба ғайр аз Байер якчанд клубҳои премер-лигаи Англия ҳавасманд аст. Дар байни онҳо Эвертон, Вест Хэм, Ньюкасл ва Тоттенхэм мебошад. Худ футболбоз мехоҳад дар Барса ҳунарнамоӣ кунад, лекин гап дар он аст ки Эмерсон паспорти Иттиҳоди Аврупоӣ надорад ва ҳамин чиз метавонад шанси ӯро дар Барселона мондан паст кунад. Бозашини ки Барселона Ориел Бускетс ки ҳамчун иҷора дар Твенте ҳунарнамоӣ дорад, метавонад ба Германия равад. Чихеле ки Мундо Депортиво менависад ба хавбеки 21-сола Майнц, Кёлн, Вердер ва Гамбург ҳавасманд аст. Ҳамчунин сомона қайд мекунад ки дар Испания ба Бускетс, Алавес ва Валидалид ҳавасманданд. Худ бозингар ин ҳолатро ин хел шарҳ дод: пешниҳодҳо ба агенти ман ворид мешаванд. Дар рӯзаи охир дар ин бора хабарҳо бисёранд. Ва биё бубинем оё Барса маро дар состави худ мебинад ё ин ки не. Ман ният дорам ки дар сабқати пеш аз интихобӣ муваффақ шавам ва дар Барселона боқӣ монам. Агар ман хоҳам дар дастаи аввал монам, то тайёрам дар дилхо минтақаи майдон бозӣ кунам. Дар Твенте ман универсал ҳастам ва ин чиз ба ман шанси зиёд медиҳад. Ман ба чӣ бартарӣ дорам, оё маро ба иҷора диҳанд ё ин ки фурӯшанд? Ман бартарӣ медиҳам ки худро дар даста нишон диҳам ва имкони муваффақ шуданро дар Барса аз даст надиҳам, гуфт Бускетс. Тренери асосии Барселона Кике Сетьен мехоҳад ки ползашиник тайёршавӣ ба сезони навро дар дастаи каталонӣ гузаронад ва метавонад ҳамаи чиз рух диҳад, ё ин ки ӯ дар даста мемонад, ё ин ки боз як соли дигар ба иҷора дода мешавад. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.